салом тамошобинони гиромӣ, барномаи навбатии родмардони ватанро манзури шумо менамоем. аз 2 январи соли 2025 дар ҷузъу томҳои гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон давраи зимистонаи таҳсил оғоз гардид. то ин давра яъне тӯли 1 моҳ дар ҳама самтҳои фаъолияти хизмати ҳарбӣ нақшачорабиниҳо амалӣ карда шуданд. пеш аз ҳама санҷиши маҷмӯии ҷанбасти тайёрии ҷангӣ гузаронида шуд. бинову иншоот заминаҳои таълим барои давраи таҳсили зимистонаи ҳайати шахсӣ омода шуда, ҳамчунин бо ҳайати роҳбарикунандаи ҷузъу томҳо дар заминаи қисмҳои ҳарбӣ ҷамоматҳои таълимӣ баргузор гардид. тафсилоти бештар аз ҷараёни ин чорабиниҳо дар хабару гузоришҳо пешниҳоди шумо мегардад. дараҷаи омодабошии ҷангӣ, таъминоти аслиҳаву техника, интизом ва маҳорату малакаи касбии ҳайати шахсӣ, тайёрӣ ва мавқеи ҳар як сохтори низомиро муайян мекунад. бо мақсади дар сатҳи зарурӣ нигоҳ доштани ин нишондодҳо мутобиқи нақшаи ягонаи чорабиниҳои асосии гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон санҷиши маҷмӯи ҷанбасти тайёрии ҷангӣ дар ҷузъу томҳои гвардияи миллӣ гузаронида шуд. масъулини сарситод дар самти хизмати қушунҳо ва бехатарии хизмати ҳарбӣ ки дар ҳайати комиссия иштирок доштанд, фаъолият ва ҳолати пешбарии хизмати қаравулиро дар нуқтаҳои назорати гузаргоҳӣ, шаҳрчаҳои қаравулӣ ва қаравулхона мавриди санҷиш қарор доданд. қобили зикр аст ки ҳар як сол барои муайян намудани беҳтаринҳо озмун гузаронида мешавад. тибқи низомномаи озмун дар нуқтаҳои назорати гузаргоҳӣ, ҳолати бино, воситаҳои алоқа, лавҳаи ҳуҷҷатҳо, ҷевон ва дигар ашёҳое ки барои пешбарии хизмат заруранд, санҷида мешаванд. ҳамин тавр дар шаҳрчаҳои қаравулӣ қисмҳои ҳарбӣ мавҷуд будани ашё ва дигар воситаҳои ҳарбии маишии хизматчиёни ҳарбӣ мавриди санҷиш қарор гирифт. дар ҷузъу томҳои гвардияи миллӣ ки дар гарнизони душанбе ҷойгир шуданд, комиссия фаъолияти худро аз субҳи барвақт бо эълони бонги санҷишӣ оғоз кард. пӯшида нест ки ин чорабинӣ бо мақсади муайян кардани сатҳи омодабошии ҳайати шахсӣ ногаҳонӣ гузаронида мешавад. тартибу низом ва тамоми фаъолияти хизматчиёни ҳарбиро дар артиш талаботи оинномаҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон таъмин менамояд. дар асоси ин ҳуҷҷати роҳбарикунанда ва нақшаи кории комиссия амали ҳайати шахсӣ сурат гирифт. ҳайати шахсӣ қисми ҳарбӣ мувофиқи қарори командир ва нақшаи тасдиқгардида амал карда бо амри гирифташуда дар асоси талаботи ҷорӣ ва мувофиқи қувваву воситаҳо дар вақт ва ҷойи муайян барои иҷрои вазифаҳои ҷангӣ саф оростанд. амали воҳидҳо дар ҳамоҳангӣ ва мувофиқа иҷро карда шуд ки он натиҷаи машқҳои пайвастаи ҳайати шахсӣ ва ҷидду ҷаҳди ҳайати роҳбарикунанда мебошад. экипажҳои техникаи ҷангӣ ва автомобилӣ бо маҳорати баланди ҳарбӣ ҷойҳои худро ишғол намуданд. бояд қайд намоем ки идора кардани техникаҳои вазнини ҷангӣ ки ин вазифаро сарбозон иҷро карданд, чусту чолокӣ, ҳушёриву зиракӣ, дониши техникӣ ва маҳорату малакаи зиёдро талаб мекунад. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, сарбозон, ҳайати шахсии воҳидҳои танкӣ, мошинҳои ҷангии пиёданизом, артиллерия ва дигар воҳидҳои зудамал вазифаҳои ҷангии худро моҳирона, бедушворӣ ва сарривақт иҷро карда, мавқеи худро ишғол намуданд. тартиби иҷрои ин амалҳоро мушоҳида карда, чунин хулоса баровардан мумкин аст ки ҳайати шахсӣ аз иҷрои вазифаҳои дар наздашон гузошташуда бедушворӣ мебароянд. ин гуфтаҳоро дар мисоли амали оташфишонии воҳидҳои артиллерӣ дида метавонем ки чанде пештар аз санҷишҳо дар машқгоҳи саҳроӣ гузаронида шуд.
ҷузъу томҳои артиллерӣ маҳорату малакаи касбии хешро сайқал дода, ҳар кадом аз техника ва силоҳи вобасташудаи худ дар масофаҳои гуногун тирпаронии ҷангӣ анҷом дода, ҳадафҳоро ба нишон расонданд. амали ҳайати шахсиро ҳайати фармондеҳӣ дар мавқеи омодагӣ таҳлил карда, камбудӣ ва муваффақияти иҷрои вазифаҳоро баҳогузорӣ намуданд. дар натиҷа амали воҳиди мошинҳои зирепӯши ҷангӣ ва мошинҳои ҷангии пиёданизом саривақт ва беҳтар дониста шуд. пас аз анҷоми машғулиятҳо бо мақсади истифодаи дурусти воситаҳои техникӣ ва иҷрои баъзе аз амалҳо оид ба вазифагузории командирони худ, пайдарҳамӣ ва идора намудани амалҳои минбаъдаи ҳайати шахсӣ аз тарафи афсарони собиқадор ба қисму воҳидҳои алоҳида ёрии амалӣ расонида шуд. ба муваффақиятҳои хизматӣ нигоҳ накарда, ҳайати роҳбарӣ дар пайи боз ҳам баланд бардоштани савияи дониши афсарон ва маҳорати сарбозон кӯшиш мекунанд. самти дигари санҷиши маҷмӯӣ дар қисмҳои ҳарбӣ таҳияи ҳуҷҷатҳои роҳбарикунанда, муайян намудани сатҳи донишу малакаи афсарон оид ба фанҳои таълимиву тайёрӣ, иҷрои меъёрҳои тайёрии оташфишонӣ, тайёрии ҷисмонӣ, тарбияи ҳарбӣ ва тандурустиро дар бар гирифт. ҳайати афсарон аз фанҳои зарурӣ ки дар асоси он фаъолияти ҳамарӯзаи хизматиро ба роҳ мондаанд, санҷиш супорида, маҳорату малакаи касбии хешро муайян карданд. дар асоси ҷамъбасти фаъолияти ҳайати роҳбарикунанда барои такмил додани донишу маҳорату хизматчиёни ҳарбӣ ва дар сатҳи зарурӣ нигоҳ доштани тайёрии ҷангӣ ба командирони зинаҳои гуногун тавсия дода шуд ки дар машғулиятҳои таълимӣ омӯзиши ҳатмии дастурҳои таълимӣ, аслиҳаву техникаи муосири ҷангӣ, навгониҳои илму технология дар артиши ҷаҳонро мувофиқ ба шароит ва замони муосир ба роҳ монанд. ҳамчунин аз муборизаҳои иттилоотӣ, идеологию сиёсӣ бехабар намонда, ҳушёриву зеракиро аз даст надиҳанд. ҳар як афсар ба ғайр аз иҷрои босифати вазифаҳои хизматӣ бояд пайваста барои сайқал додани донишу маҳорат ва ғанӣ гардондани ҷаҳони маънавии худ саъю кӯшиш намояд. яке аз чорабиниҳои муҳим дар хизмати ҳарбӣ омодагӣ ба давраҳои таҳсил мебошад ки хизматчиёни ҳарбӣ барои ба муваффақият гузарондани машғулиятҳои таълимӣ ва ҳарчи бештар аз худ намудани донишҳои назариявӣ ва амалӣ ҳаматарафа тайёрӣ мебинанд. дар доираи ин омодагӣ гузарондани ҷамоматҳои таълимӣ усулӣ ба нақша гирифта мешавад ки яке аз самтҳои муҳими тайёрӣ ба давраи таҳсилро дар бар гирифта, он пеш аз саршавии давраҳои таҳсил бо ҳайати роҳбарикунандаи ҷузъутомҳо, командирони қисмҳои ҳарбӣ, муовинони онҳо ва дигар ҳайати роҳбарикунанда гузаронида мешавад. мақсад аз доир намудани чунин чорабиниҳо дар навбати аввал баланд бардоштани малакаи касбӣ, такмил додани маҳорату қобилияти ҳайати роҳбарикунанда оид ба идоракунии ҷузъутомҳо, ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозии амалҳо дар ҳолат ва дараҷаҳои гуногуни омодабошии ҷангӣ, расондани талаботи директива, фармонҳо, тартибу ташкили коргузорӣ, пешниҳоди таҷрибаи пешқадам ва сайқал додани маҳорати касбии хизматчиёни ҳарбӣ, бахусус ҳайати фармондеҳии ҷузъу томҳо мебошад. дар ҷамомади таълимии сардорони ситод фарогирии мавзӯъ ва машғулиятҳо хеле васеъ интихоб гардида, масъулин дар самтҳои тайёрии амалиётӣ, хизмати қушунҳо ва бехатарии хизмати ҳарбӣ, тайёрии алоқа ва сафарбарӣ, мубодилаи афкор намуданд. дар баробари ин масъалаҳои ҳалталаби хизматро баррасӣ карда, аз натиҷаҳои фаъолияташон дар қисмҳои ҳарбӣ маълумот доданд. ҷамъбасти фаъолияти ситодҳо дар соли 2024 ва муайян намудани самтҳои асосии хизмат дар соли 2025 қисмати хотимавии ҷамъомади таълимӣ гардид.
нишондоди асосиро дар иҷрои вазифаҳои ҷангӣ дар майдони набард сатҳи омодагӣ, қобилияту маҳорати ҷангии хизматчиёни ҳарбӣ муайян мекунад. бо ин мақсад такмил додани маҳорату малакаи касбии муовинони командирон оид ба тайёрии ҷангӣ ва махсус доир ба дуруст ташкил намудани фаъолияти ҳамарӯза ва ба роҳ мондани тайёрии ҷангӣ дар ҷузъу томҳо дар маркази миллии таълимӣ оид ба мубориза бо терроризм ва маводи мухаддири гвардияи миллӣ гузаронида шуд. тартиби коркарди ҳуҷҷатҳои роҳбарикунанда ҳангоми ташкил ва гузарондани таълимоти ҳарбӣ, тартиби ташкил ва таҷҳизонидани нуқтаҳои оташфишонӣ барои ҷузъу томҳо, қоидаҳои тирпаронӣ аз силоҳи гуногун ва истифодаи воситаҳои ёридиҳандаи тирпаронӣ аз мавзӯъҳои асосии ҷамъомади масъулини самти тайёрии ҷангӣ буд. бояд қайд намоем, ки маҳз ҳамин нафарон дар фаъолияти ҳамарӯзаи қисмҳои ҳарбӣ омӯзиши фанни тайёрии ҷангиро ташкил карда, истифода бурдани техника, силоҳу муҳимот, воситаҳои махсусро ба ҳайати шахсӣ меомӯзонанд. ба таври дигар, ба даст овардани маҳорату малакаи касбии ҳайати шахсӣ аз масъулияту дониши масъулини самти тайёрии ҷангӣ вобастагӣ зиёд дорад. ҳамаи инро ба инобат гирифта, мавзӯъ ва машғулиятҳои ҷамъомади муовинони командир оид ба тайёрии ҷангӣ мутобиқ ба барномаҳои таълимии ҳайати шахсӣ дар қисмҳои ҳарбӣ гузаронида шуд. дар идомаи ҷамъомад иштирокчиён фаъолияти самти тайёрии ҷангиро дар соли хониши 2025 ҷамъбасту машғулиятҳои тирпароние ки дар қисмҳои ҳарбӣ гузаронида шуданд таҳлилу баррасӣ намуданд. ҷамъомади таълимии масъулини корҳои сиёсӣ тарбиявӣ бо иштироки васеъи муовинони командирони қисмҳои ҳарбӣ оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявии қисмҳои ҳарбии гвардия гузаронида шуд. дар ҷамъомад ҳамчунин намояндагони сарпрокуратураи ҳарбӣ, кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуда, доир ба тартиби ягонаи ҳуҷҷатгузорӣ ва ба қайдгирии онҳо, коргузории байниидоравӣ маълумот дода барои таъмини волояти қонун, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистиву террористӣ, риояи интизоми ҳарбӣ ва тарбияи ҳуқуқии афсарону сарбозон, риояи талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон изҳори ақида намуданд. барои ҳарчи бештар дар байни ҷавонон тарғиб намудани риояи қонун, одобу ахлоқ ва дигар арзишҳои миллӣ тавсияҳои муфид ва ёрии методӣ расонида шуд. инчунин дар рафти ҷамъомад муҳимтарин самтҳои равоншиносӣ ки барои ҳамаҷониба омӯхтан ва муайян намудани ҳолати рӯҳии хизматчиёни ҳарбӣ мусоидат менамояд, аз ҷониби устодони донишгоҳи миллии тоҷикистон ва дигар мавзӯъҳои муҳим тариқи лексияву суҳбатҳо пешниҳоди масъулини корҳои сиёсӣ тарбиявӣ гардид. машғулиятҳои таълимӣ бо хизматчиёни ҳарбие ки бевосита бо аслиҳа, техникаи ҳарбӣ ва дигар воситаҳои нақлиёт сарукор доранд, дар машқгоҳи саҳроӣ ва фармондеҳии гвардияи миллӣ ба таври назариявӣ ва ҳам амалӣ сурат гирифт. роҳбарони машғулият аз ҳисоби афсарони болаёқат, сардорони шӯъбаҳои раёсати аслиҳа ва техникаи ҳарбии фармондеҳӣ интихоб гардиданд. ҷамъомад аз иҷрои машқҳои амалии тирпаронӣ аз силоҳи муосир ки имрӯз дар истифодаи ҳайати шахсии гвардия қарор доранд оғоз гардид. ташкили таъмини техникӣ ва тайёрии мутахассисони хурди техникӣ, масъулияти моддии хизматчиёни ҳарбӣ ва ҷавобгарии ҷиноятӣ тибқи моддаҳои дахлдори кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, татбиқи стратегияи миллӣ оид ба мубориза бо коррупсия ва ба ин монанд мавзӯъҳо асоси машғулиятҳоро ташкил намуд ки дар таҳлилу баррасии онҳо бевосита муовини фармондеҳи гвардияи миллӣ оид ба аслиҳа ва техникаи ҳарбӣ иштирок намуд. дар охири ҷамъомад ҳайати роҳбарикунанда барои пешрафту боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани вазифаву уҳдадориҳои муовинони командирон
оид ба аслиҳа ва техникаи ҳарбии ҷузъу томҳои гвардияи миллӣ дар нимсолаи аввали соли 2025 вазифаҳои мушаххас гузоштанд. ҷамъомади таълимии муовинони командирони қисмҳои ҳарбӣ оид ба ақибгоҳ дар заминаи қисми ҳарбии 051-055 гузаронида шуд. ташкилу тартиби таъминот бо озуқа, реҷаи банақшагирӣ, тақсимбандии маводи хӯрока аз рӯи меъёрҳои муқаррар гардида дар қисмҳои ҳарбӣ аз мавзӯъҳои асосии чорабинӣ буд, ки аз тарафи афсарони бо таҷрибаи раёсати ақибгоҳ ба иштирокчиён расонида шуд. албатта ин нишон дод ташкилу тартиби корро масъулини самти ақибгоҳ хуб медонанд ва истифода мебаранд. вале раванди хизмат ва фаъолияти ҳамарӯза масоили гуногунро пеш меорад. ҳайати роҳбарикунанда ҳамин мушкилиҳои хизматро дар раванди ҷамъомад таҳлил намуда, роҳи ҳалли масъалаҳоро дар мубодилаву истифодаи таҷрибаи ҳамдигар мавриди баррасӣ қарор доданд. мақсад ҳам аз гузарондани ҷамъомадҳои мазкур ҳамин аст, яъне дар ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ баланд бардоштани малакаи касбии сардорон, командирони сатҳу зинаҳои гуногуни хизмат мебошад. яке аз воситаи идоракунии қушонҳо алоқа мебошад, ки дар замони муосир бо суръати баланд инкишоф ёфта пеш меравад. ҷомеаи ҷаҳон дар тамоми самтҳои ҳаёт аз он хеле васеъ ва пурсамар истифода мебаранд. артиш ҳам аз ин дастоварди башар, яъне алоқа, бенасиб нест. ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ барои осор намудани иҷрои вазифаҳо, саривақт дастрас шудани маълумот аз намудҳои гуногуни алоқа истифода мебаранд. қобили зикр аст, ки барои истифодаи воситаҳои алоқа, радиодастгоҳҳо, доштани маълумоти умумӣ дар бораи навъу намуди он кифоя нест, балки донистани тартибу хусусиятҳои кори он, хизматрасонӣ, нигаҳдорӣ ва ҳисобгирии он хеле муҳим аст. ҳайати роҳбарикунанда рафти машғулиятҳоро назорат карда, фаъолият ва маҳорату қобилияти касбии иштирокчиёнро таҳлилу баҳогузорӣ карданд. чуноне ки аз рафти ҷамъомадҳои таълимии усулӣ, маълумоти ҳайати роҳбарикунандаи самтҳои асосии хизмат ва масъулини қисмҳои ҳарбӣ дар давраи ҳисоботӣ маълум гардид, фаъолияти ҳайати шахсии гвардияи миллӣ ва иҷрои вазифаҳои хизматӣ дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, ҷузъу томҳо соли 2024-ро бо дастоварду нишондодҳои хуб ҷамъбаст намуданд. با امید خانه‌آبادی و سعادت روزگار شما تماشابینان گرامی، برنامه نوبتی رودمردان وطن در همین جا به پایان رسید. خیر تا برنامه‌های دیگر.